хабари гузариши футболбозонро аз як даста ба дастаи дигар идома медиҳем. Клубҳои футболи Тоҷикистон ҳам ҳайати худро дар мавсими нави футбол пурқувват мекунанд. Равшани шаҳри Кӯлоб бо ҳамлагири 25-солаи тими миллии Тоҷикистон Чердин Бобоев, ки соли гузашта дар ҳайати ҳосилот бозӣ мекард, қарордоди худро ба имзо расонид. Чердин қаблан дар дастаҳои Истиқлоли Душанбе, Барқчӣ, Пинанги Малайзия, Мактарали Қазоқистон, Саноати нафти Эрон ҳунарнамоӣ карда, ба адилат бардоштан муддате табобат гирифт ва ниҳоят соли гузашта ба ҳайати ҳосилот пайваста ба қатори нишонзанҳои беҳтарин шомил шуд ва ба дарвозаи ҳарифон 8 гол ҳам зад. Чердин Бобоев дар ҳайати дастаҳои 32 соли гуногуни Тоҷикистон бозӣ карда, дар ҳайати дастаи асосии мамлакат 23 бозӣ анҷом додааст, 2 тӯб ба самар расонидааст. аз набудани ӯ дар бозиҳои ҷоми Осиё собиқ сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Петр Шегерт афсӯс мехӯрд. акнун Шеридин дар ин мавсим боз ҳам хубтару муваффақтар бозӣ хоҳад кард. арзиши ин футболбоз дар саҳифаи Трансфермаркт 150 000 евро баҳогузорӣ шудааст. дар барномаи гузаштамон дар бораи боз як бозигари дастаи мунтахаби мамлакат Манучер Сафаров хабаре нашр карда будем, ки ба ҳайати бунёдкор хоҳад гузашт. аммо аъзои хабари нав Манучер имсол тарафи дастаи Динамои Самарқанди Ӯзбекистонро ҳимоя мекунад. дар ин бора муфассал дар барномаи оянда ба шумо маълумот хоҳем дод. дастаи мунтахаби занонаи Тоҷикистон моҳи феврали соли равон дар рӯзҳои ФИФА бо тими миллӣ бо унвони Арабистони Саудӣ 2 бозии дӯстона анҷом медиҳад. Вохӯриҳо рӯзҳои 21 ва 26 феврал дар Ҷидда баргузор мешаванд. барои тими мунтахаби занонаи Тоҷикистон ин марҳилаи омодагӣ ба мусобиқоти интихобии ҷоми Осиё 2026 ки аз 23 июн то 5 июли соли ҷорӣ баргузор мешавад ба ҳисоб меравад. рақибони дастаи мунтахаби занонаи кишварамон дар марҳилаи интихобӣ 27 март баъди қуръапартоӣ муайян мешаванд. аз ин пештар дастаҳои мунтахаби 17 сола ва 20 солаи кишварамон бо дастаи Арабистони Саудӣ вохӯриҳои дӯстона анҷом дода ба ғалаба ноил шуда буданд.